Honor X9C телефон дизайн шабине чӣ хел дизайн дора. Аввално экранаш гаштагӣ мешава. Экрани телефон боша 120 Гц кор мекуна. ҷои зарядтакаш тепси, батарейкаш 6600 мА чарх мешава. Аҷати заряд ягон танқиси намекашен ва тарзи камера карданаш бинем ки телефон мисол чӣ хел камера мекуна ва основной камераш бинем ки чӣ хел качествени телефон сёнка яъне сурат мегирад. Телефон дар магазини Realfon нархаш 24900 рубл, памяти 8/256 ГБ мешава ки телефон баъзе функсия дора. Допустим мо ягон объекта сурат мегирем, мана хитон бинен. Бисмиллаҳирроҳмонирроҳим. Объекта сурат мегирем, мо метавонем ки ҳамин объект мона ягон чизи нодаркор мона ҳамиҷа бо удалит кунем. Шумо тамошо кунед, ман ба шумо нишон медиҳам ки чӣ хел гум мекунем. Пластик допустим ҳамин сиёҳ удалит мекунем, сиёҳа. Агар ба шумо ҳам хел телефоно дар кор шуда боша, метавонед ки дар рақамҳои болои экрандагӣ занг занед. Доставка ба ҳама шаҳру областҳои Россия ва Тоҷикистон дорем.